27 август президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри Роғун бо кормандони нерӯгоҳи барқии обии Роғун ва фаъолони шаҳри Роғун мулоқот намуданд. роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон баъди боздид аз маҳалли бунёди нерӯгоҳ ва шиносоӣ бо раванди корҳои сохтмонӣ бо таҳлилҳои амиқ андешаронӣ намуда барои вусъати корҳо ва назорати сифат дар назди коргарон вазифаҳои мушаххас гузоштанд. таъкид гардид ки нишондиҳандаҳои то имрӯз ба даст омада нисбат ба боздиди соли гузашта беҳтар ва назаррас мебошанд. оид ба аҳамияти иншооти муҳими соҳаи энергетика андешаронӣ намуда сарвари давлат иброз доштанд ки бо бунёд ва пурра ба корандохтани Роғун мо имрӯзу фардои ободи Тоҷикистон ва зиндагии бо саодати наслҳои имрӯзаву ояндаро таъмин мекунем. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд ки ду агрегати аввалини нерӯгоҳи Роғун аз ибтидои ба истифодадиҳӣ то имрӯз 9.1 миллиард киловатт соат нерӯи барқ истеҳсол кардааст ки маблағи он 2.1 миллиард сомониро ташкил медиҳад. гуфта шуд ки соли 2026 иваз намудани чархҳои кории муваққатии агрегатҳои панҷум ва шашум ба чархҳои кории доимӣ дар назар аст ва бо амалӣ гардидани ин иқдом ҳаҷми истеҳсоли нерӯи барқ боз ҳам афзоиш меёбад. зимни таҳлили вазъи корҳои сохтмонӣ таъмин намудани суръату сифати корҳои сохтмони нерӯгоҳ инчунин дар сатҳи баланд ва бо риояи стандартҳои байналмилалӣ тезонидани бунёди сарбанд ва дар муҳлатҳои муқаррар гардида ба истифода додани иқтидорҳои навбатии нерӯгоҳ зарур шумурда шуд. таъкид гардид ки аз оғози соли 2025 барои корҳои анҷомёфта аз ҳисоби маблағҳои буҷетӣ 4.3 миллиард сомонӣ пардохт гардидааст. дар маҷмӯъ аз соли 2008 то имрӯз аз ҷониби ҳукумати кишвар барои анҷом додани корҳои сохтмони нерӯгоҳ аз ҳисоби буҷети давлатӣ ва дигар манбаъҳо беш аз 48 миллиарду 100 миллион сомонӣ маблағ равона карда шудааст. ҳоло дар иншооти нерӯгоҳ 18300 нафар коргарон ва кормандони муҳандисиву техникӣ фаъолият дошта шумораи мошину механизмҳо ба 3721 расонда шудааст. аз ҷумла таи давраи солҳои 2024-2025 барои суръатбахшии корҳои сохтмонӣ ба майдони сохтмон 443 мошину механизми нав ворид карда шуд. барои вусъати корҳо ва иҷрои саривақтии нақшаи пешбинишудаи сохтмон роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон фармоишгар ва пудратчиёни бунёди нерӯгоҳи барқии Роғунро вазифадор намуданд. аз ширкати Вибил талаб карда шуд ки бо баландбардоштани сарбанд дар муҳлатҳои муқаррар гардида обгирии обанборро то охири моҳи сентябри соли ҷорӣ дар сатҳи 1100 метр таъмин намояд. ширкати Вибилд вазифадор гардид ки бо истифода аз боду ҳавои мусоид корҳоро бо реҷаи шабонарӯзӣ роҳандозӣ намояд, шумораи мошину механизмҳоро зиёд карда захираи ҳаҷми зарурии маводи сарбандро таъмин ва барои истифодаи самаранок аз хатти конвейерӣ тадбирҳои амалӣ андешад. ширкати Тоҷик гидроэлектромонтаж супориш гирифт ки нақби сохтмонии қабати чорумро бо тамоми иқтидори он то мавсими селобҳо яъне на дертар аз моҳи апрели соли 2026 барои истифода омода намояд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ширкатҳои пудратӣ дастур доданд ки барои дар муҳлатҳои муқаррар гардида ва бо сифати баланд анҷом додани корҳо тадбирҳои иловагӣ андешанд. гуфта шуд ки ҳукумати кишвар ба ҳалли масъалаҳои иҷтимоии аҳолие ки аз минтақаи зери обшаванда кӯчонда мешавад таваҷҷӯҳи доимӣ зоҳир намуда дар ин самт тадбирҳои заруриро амалӣ карда истодааст. таъкид гардид ки мудирияти минтақаи зери обшаванда то имрӯз 15400 аъзои оилаҳои дар марҳилаи якум ва дуюми минтақаи зери обшаванда қарор доштаро аз ноҳияи Нуробод ва шаҳри Роғун дар ноҳияҳои Данғара, Нуробод, Рудакӣ, Файзобод ва шаҳрҳои Турсунзода ва Роғун бо манзилҳои доимии зист ва қитъаҳои замини назди ҳавлигӣ таъмин намудааст. роҳбари давлат таъкид доштанд ки дар маҳалли сохтмони нерӯгоҳ ва атрофи он ҳамзамон бунёди роҳу пулҳои мошингард идома дошта ба масъалаи кашидани хатти оби нӯшокӣ аҳамияти ҷиддӣ дода мешавад. дар фароварди сухан президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади дар муҳлатҳои муқаррар гардида ба истифода супоридани иншооти фосилавӣ ва иқтидорҳои навбатии нерӯгоҳи
роғун инчунин ҷалби маблағ дар назди вазорату идораҳои марбута, шӯрои нозирони ҷамъияти саҳомии нерӯгоҳи барқии обии роғун, ҷамъияти саҳомии нерӯгоҳи барқии обии роғун, муассисаи давлатии мудирияти минтақаи зери обшавандаи нерӯгоҳи барқии обии роғун ва ширкатҳои пудратӣ вазифаҳои мушаххас гузоштанд. пас аз суханронии президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба рафти корҳо дар нерӯгоҳи барқии обии роғун, сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Қоҳир Расулзода гузориш дода, аз ҷумла иттилоъ доданд, ки корҳо дар ҳамаи самтҳо бо маром идома доранд. изҳори бовару дилпурӣ намуданд, ки ҳамаи супоришу тавсияҳои пешвои миллат барои то моҳи августи соли 2027 расидан ба истиқлоли энергетикии кишвар сари вақт ва бо сифати баланд иҷро мешаванд.